ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем, ки пешкаш мо мекунем. Заминҳои арзон аст ва хонаҳои арзон, бисёр квартира аз шаҳри Душанбе, чӣ хеле ки шумо мехостем. Видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонед ки дар номерои имо WhatsApp рой кунем. мо дар видео оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 76 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконат дошта бошед, видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ дорем, ки дӯстон қарордор дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, рӯпарӯи ресторани Самандар. хобияхонага квартира аст, ки дар шашум ошона қарор дорад. 6 этажа дом аст, ки 49 квадрати метр. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон ҳамаш қоидави аст. хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки ремонти беҳтарин дорад, мебел дорад, кондитсионер, термикс, масалан ҷома я мошинкаи ҷомашӯӣ ҳаст ва дигар чизҳое, ки барои зиндагӣ лозим аст. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, ки бо савдои хуб мешавад. кадоми харидори аниқ бошад, рақамошон дар поини видео аст. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ дорем, дӯстони азиз, ки қарор дорад дар ноҳияи Зафира, дар райони Наҷот гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот. обшим 6 сотиқ замине, ки як дар хона кардагӣ тайёре, ки барои зиндагӣ кардан медонед зиндагӣ мекунен. обсиш аст, ошхона ҳам дорад. як дига баням кардагӣ аст, ки дӯстон гирдаш бо семинблок маҳкам карда шудааст, ки хона ҳам худаш бо семинблок тайёр карда шудааст. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ, ки бо арзонам мешавад, фақат харидории аниқ бошад. рақамошон дар поини видео аст. дӯстон кадомтон агар харидори аниқ бошед ё ки ягон маълумоти нофаҳмо бошад, метавонед ки занг занед, дигар маълумоти айхудшон гирен. агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ки квартира, замин ё ки ягон мошин барои реклама кардан, дар номерои имо WhatsApp дӯстон роя кунед. мо дар видео оянда реклама мемонем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон қарордор дар шаҳри Душанбе, дар корвон пеши Opel, яъне ки Opel бозорда қарор дорад. духоланга квартира аст, ки дар сеюм ошона қарор дорад. 41 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш ҳаст, ки хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст, ки дӯстон бо ҳама шароитҳои зиндагиш ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. фақат одамони харидор занг зананд, беҳуда занг назананд, биян квартира пеш бинанд, бо савдо мекунем. дута рақамошон аст. дӯстон кадомтон агар харидор бошед, ягон маълумот дар кор бошад, занг занед, дигар маълумоти 100% ай худшон гирем. бардони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем, ки лайку намоне дареқ надорем, видеонавори моро дар имо WhatsApp-тон поделиса кунен. чӣ хонаи квартира замине ки дар кора, дар комментария нависем пурра карда то чанд сомона, аз куҷо. мо дар видеои оянда ҷудо карда кофта ба шумо пешкаш мекунем. бардони азиз, видеонавора то охираш тамошо кунед. квартираҳо аз шаҳри Душанбе бисёр аст. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар сабзавод мешавад. аз ҳоҷи шариф камтарак поёнтар. дӯстони азиз, обшим 4 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, дар дарои хона қати баняш ҳаст, ки обсве дорад, гирдаш маҳкам аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст, ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. дар беруни хона бо ҳоҷатхона, аловхона ва баням кардагӣ ҳастанд. дар наздикиш мактаб аст. дӯстони азиз, айлаби раҳи калон 200 метр дарун медароем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, ки бо кадоми харидори аниқа маслиҳат мекунанд. вариантҳои алишӣ ҳам дорад, ки бо чизи чораш фурӯхта мешавад. рақамошон дар поини видео. кадомтон агар харидори аниқ бошед, метавонед ки дигар маълумоти 100% пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, боз як бора такрор шавад, ки лайкотон намонед. чанд ки шумо лайк монден, мо тез видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириётон. панҷум хонаи фурӯшӣ.
پنجم خانه فروشی نزدیک حوالی دوستان عزیز قرار دارد در شهر خوجند در автосанция گفتگی است. همین خیلی معلومات. آپشن 4 سوتیق زمین دارد که در خانه کردگی است که خانه کاروبکا است، فقط ремонт дарунш монда камтар рангу бор мекунад, шикатур кардагӣ монтаж кардагӣ аст. дар хона айни ҳол ягон одам зиндагӣ намекунад. обсфида аст, гирдаш маҳкам аст. дар даруни хоня ҳаммом, ошхона ҳаст ва дар беруншам ҳаст. дӯстони азиз, хай дигар маълумоти пурраша метиҳам гуфтагӣ душавои яъне ки хонаҳои замонавӣ кардагӣ дар дунушам банияи қоидавӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҷош ҷои нағза гуфтагӣ аст, яъне ки автосанция қарор дорад гуфтагӣ. рақамашон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каратогинска. дӯстони азиз, пеши заправка мешавад, яъне ки айнактараш пушти заправкада қарор дорад. як хонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад. думи 6 этажа аст, 38 квадратный метр. хоб об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки хона беҳтарин ремонт кардагӣ аст. думи 6 этажа новостройка аст. дӯстони азиз, кадоме ки харидори аниқ бошад, дигар маълумотша бо телефон мефаҳмонем гуфтагӣ. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. срочно сум дар кора гуфтагӣ ба ҳам хотир мефурӯшем, кадоме ки аниқ наличи сум дошта бошад, арзони хуб мешавад. марҳамат, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. шумо метавонед ки ҳам квартираи фурӯш дошта бошед, ки хона, замин, мошин барои реклама кардан дар номери имо WhatsApp роё кунед. дӯстони азиз, мо дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯш дорем ки дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Тоқара, яъне ки Чорбоғ гуфтагӣ аст. ҳам хеле маълумот. обшим 6 сотиқ замин дорад ки як 14 хона дохтагӣ, қати якта калидор ҳамаош. дӯстони азиз, фундаментош мустаҳкам рехтагӣ аст. агар ки хоҳем хона мекунем, гирдош кӯй аст, дар инҷа одамо уже зиндагӣ кардааст, ки обсвечам аст, ҳуҷҷатош 100% қонунӣ кардагӣ, ки фақат дар номтон афъол мекунем, 100% бе ягон камбудӣ. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ ки бо арзонам мешавад, кадоми харидори аниқ бошад, аз пеш савдо мекунем гуфтагӣ. вариантҳои алиши ҳам аст ки метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. намедонам ягон мошин кате, хона кате, квартира кате, кадомтон варианти алиши доред. рақамошон дар поёни видео метавонед ки дигар маълумоти 100% айхчон гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. хоб ҳаштум квартира дорем дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони айни дар қарор пушти гаи мешавад, наздики час. дӯстони азиз, айрадрон. хоб сехонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад. думи 4 этажа аст, 4 падез дорад мега соҳибшон. хоб 6 квадратный метр обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидавӣ аст ки дар наздикиш мактаб, мағоза, саддик, аптека, ҳамин хел чизо ҳаст ки дар пеши ҳамин хона қарор дорад. хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дӯстони азиз, ошхона, ҳаммомш ҳамаш отдельни аст, кондитсионер, термис ҳамаш аст, оби гарм дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмо набошад, рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон занг зада гирен. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкоту намонед, чӣ хонае ки дар корае дар комментария нависед, аз кадом шаҳр, аз кадом ноҳия, то чанд сомона. мо кофта ёфта ба шумо албатта пешкаш мекунем. хоҳиш мекунем видеонавори моро поделиса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ТЭЦ қарор дорад, кадоме ки ТЭЦ ҳам медонад. дӯстони азиз, хоб як хонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 37 квадратный метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳаст, термис, кондитсионер бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонти беҳтарин кардагӣ аст. дар пеш дом аст, боғчаи кӯдакона аст, мактаб наздик, хоб аптека, бозор, ҳама чи ҳаст, ҳама намуди нақлиёт ҳаст. дӯстон, қай дигар маълумоти пурраша мегирен. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 239 500 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, кадоме ки харидори аниқ бошад.
дом новостройка уже одамо зиндаги кардесам полни худ зайнитай ҳами ака мега мефурӯшам квартирма. Рақамошон дар поёни видео маълумоти 100% дӯстони азиз айхчон гирен. мо бошад навармона давом медем то охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. даҳам хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар маҳаллаи Маликова гуфтагӣ аст. хай дигар маълумот додагӣ нестанд. хоб 10 сотиқ замине ки 4 дар хона якта калидор қатъи ҳамомуш дар дарунуш дохтагӣ аст ки обсо дар инҷа ҳаст. мега ҷои ободӣ шуда қарор дорад ки ҷои нағз шуда мега ки гирдуш маҳкам аст. хона коробка фақат шкатуру дару треза мондагӣ аст ки хай дигар маълумоти пурашам мегирам дӯстони азиз. бо қатишам падвалам дорад. як намуд чанд намуд дарахтонам шинондагӣ ҳастай. фурӯхта бошад бо нархи 90 000 сомонӣ ки бо савдо ҳамаша дар беруншам дар пушам ошхона ҳамомшам қатъи ҳоҷатхонаш дохтагӣ ҳаст. дӯстони азиз кадомтон агар харидори аниқ бошанд рақамошон дар поёни видео ҳастай. метавонед ки дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. боз як борга такрор мекунам ки агар шумо хеле хонаи фурӯш дошта бошед ки квартира замин ё ки мошин ё ягон чизе барои реклама чизе ки набошад метавонед ки дар номерои имо ватсап барои ки мо дар видеои оянда реклама мемонем. мегзарем ба 11ам хонаи фурӯшӣ. 11ам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар Московский мешавад. обшим 7 сотиқ замин дорад ки дар хона кардагии тайёра хона ремонт дорад барои зиндагӣ кардан 100% тайёр аст. об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳамомшам дар барош аст. гирди хона маҳкам аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. бо кухни ва аловхона дар берунам дар як параига бо қатъи ҳоҷатхонашам ҳаст. фурӯхта бошад бо нархи 110 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. фақат медори зиндагӣ мекунӣ. ягон маълумот агар ба шумо фаҳмо набошад рақамошон дар поёни видео ҳастай. метавонед ки занг занед ва маълумоти 100% пураша аз худашон гирен. дӯстони азиз мо бошад навармона давом медиҳем. мегзарем ба 12ам хонаи фурӯшӣ. 12ам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар деҳаи Чорбоғда қарор дорад. хай дигар маълумоти пураша мегирен. хоб 6 сотиқ замине ки дар хона духтагӣ аст. якта ошхона ҳамомшам ҳаст. хона ремонти миёна дорад ки барои зиндагӣ кардан мешавад. дару трезаҳои пластикӣ часпондагӣ аст ки дар инҷа обсвет дорад. одамо уже давоно зиндагӣ кардааст ки яктага заминчам дорад ки ягон чи хоҳеднагар мешинонем. фурӯхта бошад бо нархи 110 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад ҷош ҷои соза мега природа истода бо ҳавои тоза дорад. ина рақамошон аст. метавонед ки дигар маълумоти пураша аз худашон гирен. агар шумо хали хонаи фурӯшӣ ё ки замин квартира мошин чизе ки барои реклама доред дӯстони азиз дар номерои имо ватсап барои ки мо дар видеои оянда реклама мегузорем. ин буд ки 12та хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.